Бобои ҳоҷӣ, бо тариқи телефон бо ҳамсари худат суҳбат кунӣ ва ҷанобат ё ҷунуб шавӣ, ҳаминҷа зино ҳисоб мешавад ё намешавад? Не, ин зино ҳисоб намешавад. Ҳар гоҳе ки шумо бо занҳои худтон суҳбат мекунену азбаски мақсад вақтҳои зиёд аз канори шумо занҳотон дур асту баъди мисол ҳамун суҳбат кардантон агар мисол шумо ҷанобат шавад, ҷунуб шавен ё мақсад инзол шавад, инҷода бародарои азиз ин зино ҳисоб намехӯрад. Лекин як чизи шуми дигар баромадааст, бародарои азиз ва гиромӣ, ки мисол ҷавон дар давлатҳои берун аст, кадом давлате набошад, ва зан дар Тоҷикистон аст, бо тариқи телефон аз ҳамуҷа мақсад шумо якдигартона нигоҳ мекунед. Бинед, ин ҳолатҳо ҳам ҳозир ҳаст. Яъне ин зан марда нигаҳ мекунад, мард мисол зана нигаҳ мекунад ва бо ҳамун суханҳои хеле фаҳшу фоҳишагишон мақсад якдигар қатъӣ гӯё ки мисле ки ҳамхоба шидан, ин хеле кори зишта. Ин корро шумо накунед. Бародарои хеле муъмину мусалмонед, ин корро шумо накунед. Ҳамеша мисол зана баръакс бар покизагӣ, ба тозагӣ, ҳамеша ба тақво, ҳамеша ба сабр даъватш кун. Зеро ки ҳар гоҳе ки ин корҳоеро ки шумо мекунед, яъне ту аллакай дар ҳамун ҷо будагида, ту ира гӯё ки тайёру омодаш мекунӣ барои дигарон. Устод, писари 14-солаам аз дунё гузашт. 5 сол бемории раг буданд. Оё барои ӯ азоби қабр ҳаст ё не? Иншоалло аз Худо умед аст ки дар ин қасол гуноҳҳое ки буд, камбудиҳое ки буд, Аллоҳ ба туфайли беморӣ ҳамаи онҳоро аз болои сари беморҳо дур мекунад. Худованд раҳмату мағфиратш гардонад. Бобоҷон, дар намоз вақти салом додан ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи валмалаку валбахайр мегӯем ё не? Яъне тариқи салом ин аст: ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Агар ба шарте ки дар тардини ҷамоат да бошун, агар танҳо бошун, ҳамин ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Агар ба шарте ки дар ҷамоат бошун, дар тарафи пушти имом бошун, мисол дар ният мегзаронам, дар қалб мегзаронам, ки мисол вал имом бин вал башар вал малак, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, баъд дар ният мегзаронам вал имом вал башар вал малак, ҳам имома, ҳам қавма, ҳам малоикара. Дар тарафи чапум ки имом набошад, вал башар вал малак, лекин ина ба дилам, ба ниятам мегзаронам. Ҳеҷ ка ки набошад, мисол малак ҳатман малоикаҳо ҳастанд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, мисол малоикарам дар зеҳнам мегзаронам. Ин тараф шудам ҳамон. Устод, вақте падару модар аз фарзанд меранҷанд ва баъди чанд муддат ӯро мебахшанд ва дар ҳаққш дуои хайр мекунанд, дар ин сурат ҳоли фарзанд назди Худо чӣ мешавад? Беҳтарин ай. Агар вақте ранҷиду баъдан бо падару модар мақсад ба аз рӯи оне ки фарзандшон хай хилас бо рафторша дигар кард, суханша дигар кард, пеш падараш бахшиш пурсид, падар бахшаш, бо нур болои нур мешавад, ҳеҷ чӣ намешавад. Бобои ҳоҷӣ, дар муҳоҷират вақте ба кор мерем, посредникҳо 40% маошро мегиранд ва ба мо 60%-шо медиҳанд. Оё ин дуруст аст? Шумо чӣ гуфтанӣ? Ман бародаро дар ҳамон Россия будум, дар бораи посредникҳо баромадҳои бисёр дорам. Шумо онҳоро нигаҳ кунед. Аз рӯе ки мисол ман дар инҷа чӣ мегӯм барои шумо, ман барномаҳо бисёр дорам, дар бораи посредникҳо гап задам. Барои ҳамин ман гуфта будам ки посредник бояд он чизеро ки ваъдаш мекунанд, ҳамонро пеши ҳамон коргаро бояд бигӯяд. Мисол бигӯяд ман ин ҳамин кора мақсад 10 000 долларда қабул кардам, лекин аз ҳамин ҷа 1000 долларша мегирам, 9000 долларша метумтон. Дурӯғ нага. Ё ин ки агар ба шарте ки ҳамонҳоро доданиам ки бошад, бига бародаро, Ҳаминҷода ман мисол $9000 барои ҳамин кори шумо мақсад, оё дар ҳамин розӣ ҳастин ё нестин? Лекин дар ҳамин ҷодаам бояд мақсад он қадар фоизе намонад, ки ҳатто аз заҳмату меҳнати ӯ зиёдтар бошад. Барои ҳамин хубу беҳтараш бешубҳаш ҳаминай. Мега ки ҳамин қадар пулай, ман ҳамин қадарша мегирам. Инаиша шуморо метум, марҳамат корро оғоз кунед. Анаи посредник иншоалло ягон ҷои бигем барои одам луқмаи ҳаром намешавад. Дар Москва вақти намоз аст бо мазҳаби Абу Ҳанифа дигар вақт аст бо се мазҳаби дигар. Оё мо метавонем ки бо вақти Шофиу Моликию Ҳанбалӣ намоз хонем? Акун намозҳо бо чор мазҳаб фақат дар ҳамин як намози аср байни мазҳаби ҳанафӣ ва байни мазҳаби ҷумҳур фарқ мекунад. Лекин агар дар ҳамун соате ки мақсад ҷамоат шававу ба мувофиқи ҳам мазҳаби ҷумҳур, яъне Шофиу Моликию Ҳанбалӣ шавад, шумо намоза хонед, намозотон дуруст мешавад. Устод, ман дар фермаи хугҳо кор мекунам, намоз хонда намешавад. Оё маоше ки ман мегирам ҳалол аст? Маошат ҳалоле, бародари азиз. Чаро? Мисол ин иҷора гузоштани нафс дуруст аст. Мисол фермаи хугҳо ҳаст, киштани хугҳо ҳаст, масалан пулш барои ту ҳалол аст, лекин намозота тарк накун. Ҳатман ҳаракат кун ки дар вақти намоз рафта обозӣ кун, либосҳои намозит бошад, намозота бихон, бо биё корта давом додам гир. Хуб, дар як ракъати намоз 3 сура бихонӣ ҷоиз аст? Ҷоиз аст. Дар як ракъат агар 10 сура ки бихонӣ ҷоиз аст. Яъне ҳамин 3 оят зиёд бихон. Агар чанд сурае мехонӣ иҷозат аст. Дар баъзе дуоҳо суфӣ куфӣ мегӯянд, чӣ маъно дорад? Албатта инҳо ишора ба сӯи ҳазрати имом Абу Ҳанифа аст, ки ҳазрати имом Абу Ҳанифаро ҳамчун одами суфӣ, суфӣ ба маъное ки бисёр одами покдоман буданд, бисёр поктинат буданд, ва ҳамчун куфӣ ба маъное ки аз Куфаи Ироқ буданд. Ин дар шаҳри Куфаи Ироқ буд, барои ҳамин куфиш мегуфтанд. Бобои ҳоҷӣ, ман шавҳари дуюм кардам ва ман баъд рафтор мекунад. Мегӯяд ҳар марде ки шаби аввалро бо ҳамон будӣ, дар қиёмат бо ҳамон мехезӣ. Оё ин ҳақиқат дорад ё надорад? Аку ихтиёри шавҳар дар дасти зан аст. Яъне агар зане ки мисол 2 шавҳар мекунад, 3 шавҳар мекунад, рӯзи қиёмат Худованд ихтиёрш метад ки бо кадоми ҳамин дар ҷаннат мехоҳӣ, ҳамаша ихтиёр мекунад. Устод, ман бо савдои чорво машғулам. Бо таври мисол як говро 4000 мехарам ва бо вақти муайян парвариш мекунам, нигоҳубин мекунам. Устод, ман ҳаминро бояд чӣ миқдор фурӯшам ки назди Худо гунаҳгор нашавам? Аку барои дар дин фоизи махсус нест. Яъне имрӯз агар ман як гова харидум, агар пага бозор биёрам, имрӯз агар 4000 гирифтум, пагаам ки бозорда биёрам 5000 буфурӯшумш барои ман ҳалол аст. Ҳамун рӯз агар ай ӯ лави бозор бигирам, ба ин лави бозора биёрам, агар 100 сум болош тамонам дуруст аст. Барои ҳамин итали ягон нархи муайян нест, бародари азиз. Ҳамун бозора дида нархта мегузорӣ. Бобои ҳоҷӣ, зани бародарро апа ё хоҳар гуфта метавонем ва бо ӯ мисли апаву хоҳари худ муомила кунем ҷоиз аст ё не? Мешавад. Зани бародарам ё маҳрамои муваққатианд. Аку бо инҳо танҳо шита наметонед, бо инҳо танҳо дар як хона истода наметонед ва ҳамчун бигем ки апаву хоҳар гуфта онҳо қатъи шумо салом майлаш, лекин онҳоро ягон буса кардану ё қатъишон шӯхӣ кардану инҳош иҷозат нест. Вале майлаш апаш мегӯй, хоҳарш мегӯй, ҳеҷ боке надорад. Бобоҷон, ман як ҷавони 17 сола дар ғарибӣ муддати 5-6 моҳ мешавад, васвос мешавам, бисёр фикру ақидаҳои нодуруст мекунам ки ҳатто дар нависондан шарм мекунам. Устод, ман чӣ кор кунам? Бисёр метарсам аз ин фикру ақидаам. Иншоалло ягон ҷои тарс нест, шумо натарсед, зеро шайтон бисёр инсонро васвос мекунад. Ӯ мехоҳад ки хеле фикрҳо ақидаҳои бад биёрад, дар зеҳнҳои шумо ҳақоратҳо меорад. Лекин иншоалло ки шумо ки ғамгин мешен, шумо ки метарсен, ҳамо аллакай тавбаи ҳамоай. Барои ҳамин шумо дар шумо ягон залалу зиён нест иншоалло. Фақат шумо бештар ло ҳавла ва ла қуввата илла билла бисёр бигин, ояталкурсӣ бихонен, дар об бихонен, суф кунен, ҳамро бинӯшен, худо хоҳи дардаи шумо дур мешавад. Исми асли Абубакри Сиддиқ Абдуллоҳ аст ё Абубакр? Абдуллоҳ буд. Абубакр ин куньятш буд, яъне лақабш буд. Устод, қабр одами намозхонро ҳам фишор медиҳад ё танҳо бенамозонро фишор медиҳад? Не. Саъд ибни Маоз, бародарои азиз, медонед чӣ қадр мақому мартаба дошт, лекин қабр ҷуқидаш. Вай саҳобии пайғамбар буд, вай пайғамбар дар болои қабрш истод, дуову мағфират кард, лекин қабр ҷуқидаш. Барои ҳамин ин махсус барои ӯ нест ки одами бенамоза меҷиқаду ба намоз шанӣ. Яъне ҷуқиши қабр ин ҳақ аст. Фақат аз Аллоҳи меҳрубон тавба кунанд дар кор, ки Худованд аз ин гуна даҳшатҳо мушкилотҳош мову шуморо халос бигардонад. Мард бо тариқи паёмак гӯяд ки ҷавобатро додам, никоҳ бурида мешавад ё не? Бале, агар мард бо тариқи паёмакай, яъне ҳамон мисол ҳар як навъе ки бошад, агар тасдиқ кунад ки ҳамин сухан сухани ман аст, ҳаминҷа талоқ воқеъ мешавад. Қуръонро беустод ҳифз кунӣ ва баъдан назди як қории Қуръон рафта, мақсад қори назди як қории Қуръон рафта супорӣ ҷоиз аст, чунки ман дар ҷавониам 4 пораро ҳифз кардам, ҳозир мехоҳам ки давом диҳам, вале устод надорам. Аку беустод Қуръонро хонда намешавад. Агар шумо наёфтед, хай интернетда дарсҳои интернетӣ ҳаст, шумо дар ҳамонҷа дарсҳои қуръонӣ нависед, меброяд, бо аз рӯи ҳамон дарсҳо ҳам агар аз ёд кунед, лекин ҳатман пеш як нафаре ки Қуръонро дуруст мехонад, ҳатман супоридантон дар коре. Қасам ба бузурги Аллоҳ хӯрӣ, вале қасаматро шиканӣ, чӣ ҳукм дорад? Яъне ба Аллоҳ ҳар касе қасам мехӯрад, бояд 3 рӯз рӯза бигирад ё 10 мискина таом битад. Яъне 500 сум бояд дар дасти 10 мискин бояд ки мо битем. Оё фарзанд ҳаққи бахшидани падару модарро дорад ё бояд танҳо онҳо бахшанд? Албатта, албатта падару модар мебахшад, лекин баъзе мисол ноҳаққиҳоеро ки агар падар ва модар дар ҳаққи фарзандам карда бошад, агар нагаҳам мисол бачаме ман ҳаминҷа хай мара бубахш, ҳамин фарзанд худаш бояд ки дигар ҳамон хатои падара ба забон наёрад. Хубуш ине, бародар азиз, мо онҳоро надорем тари ҳаққе ки ту дар ҳаминҷа хато кардӣ, тайма бахшиш бипурс. Ҳамон диде ки хато ҳай нодурустай, ҳамон худат сукут кун, худат мақсад дигар қатъи падар бугу бугу накун, иншоалло инш беҳтаре, додар азиз.